даври дуюми озмуни дастархонороӣ дар шаҳри Турсунзода дар доираи талаботи низомномаи тасдиқшуда баргузор гарда, дар он намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳо маҳорати катбонугӣ ва пазандагиву дастархонороии хешро дар сатҳи баланд нишон доданд. мардуми тоҷик аз азал меҳмондӯсту дастархондор буда бо ин хислати наҷиби хеш миёни оламиён шинохта гардиданд. қабул ва гусели меҳмонон ки яке аз бандҳои низомномаи озмунро дар бар мегирад, аз ҷониби иштирокдорон дар сатҳи зарурӣ иҷро гардид. мо занҳои шаҳри Турсунзода аз сиёсати пешгирифтаи сарвари давлатамон хеле хушҳол ҳастем ва хушнуд аз он ҳастем ки чунин озмунҳо баргузор мегардад. он анъана ва расму оинҳое ки қариб ки буд аз байн равад, аз нав эҳё мегардад. анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ, шириниву кулчақанд ва ҳар гуна хӯришҳое ки дар дастархонҳои пешниҳод гардида гузошта шуда буд, аз маҳсулоти ватанӣ омода гарда, сериву пурии хонадони мардуми тоҷикро ифода мекард. ман хурсанд ҳастам ки имрӯз ҷавонони мо аз хӯрокҳои миллие ки аз байн рафта буд, ҳозир омода шуда истоданд ба умоч, фурутоб, шакароб, оши бурида, куча ош, қариб ки ҳамин таомҳои миллии мо аз байн рафта буд. ман хурсанд ҳастам ки ҳозир ҷавонони мо пухтупази авқотҳои миллӣ духтанд, кашида дӯзиҳо, ҳамун чизҳое ки дар вақти қадим буд бо аз нав барқарор карданд. дар ин чорабинии фарҳангии омӯзишӣ 20 дастархони пурнозу неъмат пешниҳод карда шуд ки ҳар яке он ифодакунандаи расму оини милливу мардумӣ мебошад. бисёр ҳам озмуни аҷоиб буд ва мо фахр аз он мекунем ки ана ҳамин гуна озмунҳо ҳастанд ки имрӯз ҷавонони мо аз ҳунари пухтану сохтану духтани ана ҳамин гуна ҳунарҳои миллӣ мебароянд ва ман фикр мекунам ки бо дастгирии ҷаноби олӣ пешвои миллат ин гуна озмунҳо эҳё шудани анъанаҳои халқи мо зиёдтар мегардад ва шукр аз онам ки мо дар зери осмони софи сулҳу ваҳдат зиндагӣ мекунем ва барои ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба фикри ман тамоми халқи мо, ҷавонони мо омода ҳастанд. бояд тазаккур дод ки даври якуми озмуни мазкур дар шаҳри Турсунзода дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот гузаронда шуда буд ва ғолибон дар ин давр иштирок доштанд. даври шаҳрии озмун ки имрӯз дар сатҳи шаҳр гузаронда шуд, бо натиҷагирии ҳайати ҳакамон ҷамъбаст гарда ба ғолибон тӯҳфаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. ба даври сеюми озмун ки дар шаҳри Душанбе гузаронда мешавад, ғолиби имрӯзаро хат гирифт.